Красавчика инсан. Я наогони мекна ҳаркас ко ин нахондеста клип да ҳаста нахондеста гумушка кадаги чихела дихта ки бу май чойно касе бу дига баъд ин чизе мебруя мо просто ирам хали мекне ман намехарам фон наёрен клип блип доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм баровардани ришу мӯи сар зиёду кам кардани вазн дарди меъдаю безурётӣ доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад доставка ба ҳама шаҳрҳои русия дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салом алейкум тамошобинони муҳтарам подписчикои канали Тоқи ТВ ва ҳаводорони ҳамин барнома агар бошанд бас ягон барнома 10,000 зиёд гирифтага ҳамин реклама риш гузаштага ягон буд ҳамааш башти риш гузаштага ҳамин барнома дар ништяк хуби барномаи парвиза ва дар ин барнома клипҳое ки нав омадаган парвиз пешниҳод мекунам ва мо фикрҳои худмона баён мекунем. Хуш омадӣ парвиз ба канали худам. хай худат хоҳиш кард ки биябор ман таинта гап занам ҳамаша бугу клипи кия чия хулас як бор дига ҳамара табрик ба соли нав мегем 2021 муборак шава ва чӣ хеле ки ҳама шоҳидаед дар 2021 клипи нави 0 грамм биромад мутаассифона мо клипа бояд дар ҳамин ҷо дида якум эмоtsiямона гӯем парвиз надидаед клипа ман мутаассифона дидам не ки мас таратса мекунам ки аму чӣ хеле ки якум бор дидам ҳамохали шавам не ки хел мекунам ҳамохали мешавам барои ки клипда ман пешакӣ мегӯям ки гап надорам давай ака ман уже чунчуқи да ҳаяҷон овардӣ як савол ака чӣ ба ҳама дар имина шави солина клип кардан ман 18 доштам пашти ҳама ҳар як ами чӣ хелгум бачако ами таланто реперо ё ки там ҳофизо ҳамчун туҳфа шояд как туҳфа ба аму мухлисои худ чон мекунанд ҳамин коркати ман намедонам хай хоб раҳмат калом сарш мекунем ака танҳо барои подписчикони канали Тоқи ТВ аз компания Яквин 200% бонус дода мешавад. Регистратсия кардан тамоман осон. ҳатто ба як клик даромада регистратсия мекунед. Агар ки хоҳед аз ҳар як бозии онҳо шумо пул кор кунед, пас ба ссилкаи зери видео буда медорем регистратсия мекунем ва ба промокоди Тоқи ТВ 200% бонус мегирем. Яквин интихоби мо у шумо. клипи 0 грамм ягонаи ту лазу кадаги клип шакката боша намедонам ки кадаги Raspa Beats. Dost dori man nishon metum te da bo tak jida baydam Просто хасад медони ку давно дана мекалб Сохти кате чигизала ки уҷо бо мехунҷа ягала мардум ягонайт ай майт Дост дори ман нишон метум те да бо так жида байдам Просто хасад медони ку давно дана мекалб Сохти кате чигизала ки уҷо бо мехунҷа ягала якум бор нигоҳ дорум ку хиёл кардам ин дихта ҳамин гапҳои амира ба забони гунги фаҳмондеста манам ҳозир ҳамин фикр застам чӣ ба ин хеле кардеста не и ман хеле фикр кардам оказывается просто рақс кардеста ҳамин рақосҳо чӣ хеле падаму гап движени доранд ҳозир ман хиёл кардам ки типа дар роли хондеста ба ман ба ин хеле мекунад ку дар дили ман ягонаит мега чӣ мега ӯ дар гунги дар дили хеле алишер нахондеста неки не Кто нагида пешима мальма французский Я дам лука безани бо красавчика инсан Гушке дихтабанов Бахана души бади каноска Мадаме фурала водно метаж ҳаво Хирсанди мара шикасте ки хамура равон Байтала кима вазеба ки буз бала Ҷаба ҷама туазил фуд ай у парата накаут кади просто Ба қадамои оста Таёзи ибората чизи мегуму то роста Навасамо май роста Чизи мегуму то роста Пешай туй мекине медови месец Бади туям такзи медови месец Узум ту жуҷи ягала моя принцесса Честно и не медҷо чору ми страшнест манена чӣ хеле ҳамин клип чӣ мара хеле удивид кардеста ки я наогони мекуна ҳаркас ко ин нахондеста клип да ҳаста ё нахондеста Maganda, te nežnost, de la cadi Bollywood
te paro, mara param banigo. Maganda, tenesnas, de la calle Bollywood. Я гона райдо стич. Хочешь или не хочешь, макрон. Моя габдурум, хамад метем, бо также мы бардурум. Дили ты да дили магру баку панохай. Даста боте мы паре мекинем сайуат. Таймай нафтик да найки чансуат, батаркун мара коки бакенум рухат. Пару, te paro, mara param Again, judge the makam da vai и припевай ку типа te paro hamija da уже и охирона по ходу а окей оли бе оли жадане de la calle Bollywood. Te paro, mara param banigo. Maganda, tenesnas, de la calle Bollywood. айна ам каша хидиш хон ку бас битол мекнем ина миҷа шуҷа ягонаите уже ҳама духтаро ҳамаи хали ине қайи лавошон медромадан губнушка кадаги чи хела ҳар як аз эмоцияи хидиш кати экран 4-5 тафсир мешидан чашмошона нишон медан духтаро лавошона нишон медан Сохти кате чигизала ки уҷа бо мехунҷа ягала мардам ягона дихта ки бу ман ҷоинду касе бу ман офис меомам не ман рости гап якум бор дис не алижер айрон шуд чӣ гуфтам Дост дорӣ ман нишон метам теда бо такси давайдам Просто ты хадад медам нику давно да намиқал Сохти кате чигизала ки уҷа бо мехунҷа ягала мардам зури бадай респект 0 грам ва касе кадаги ам директор бай распо распо чай хай ҳава коде распо жов чиай жов кайсоби ки рӯшания намеша хонда ҷо ҳаво данайстага яхай ҳамон хулоса қин нестаю необичная идея мақсад чӣ хегум 0 грам ранги одаме ки уже репере ки бигем всё у него патух да ҳам хали қабулш кардагиан ҳамане ки клипа трека аввалан трека зур падават кадагия дигим одаме ки сценария клипа кашидагия ливосои 0 грамма вибират кадагия даже ҳамун роз чанд духтар аст 3-4 духтар даҷа як кас не 3-4 та ливосое ки падабрат кадагиам барои 0 грамм хай 0 грамм чанд сағирачай хали красавчикчай ҳама чи идея фули бад не ки агар ҳамун фикри ма охирша камтарам хали вай мекардам ин фикри ма вообще ай 100 бала 99 бал минус трек клип сценария баҳош минус ба фикри ма надора барои чӣ надора мегум мисол охир да ма гуфтесам агар и фикри ма такта минус надора ҳами трек сценария ливосое ки пешниҳод кардагиан даже да духтаро писаед ки якум духта ба чӣ ливосае дигим духта чӣ хали ливосае сеюм духта ба чӣ ливосае ва чорум духтае ки ба ҳамаи шумо шиносед селена ғайри ҳамун духтаре ки кати худаш да клипа чорташ ба не якаҷон мақсад ман минуси клип не трек минус дора ку бит мехонад да ҳамун бит да чанд мети трек да опшн клип да сценария короче ма камбудӣ надисам да ҳамаш 10 ям батло вайда чи мисол озами клипа мисол канали 0 грам навай ҳами чиқар ҳами идея хил дода будӣ ҳами клипа пешниҳод мекарда чанс мехаридӣ рост шабоби хеле чиста ман медонам ки дар 0 грам безе бад симпатия дорӣ аввалан мо тарафи бизнеса фикр мекунем правильно ва дигар тараф симпатия дигар чай бизнес дигар чай ва чизи эксклюзивни доштан дигар чай фаҳмидӣ ман медонам ки ин чиз ози 1000 сомон да меарза неси барои как бизнес гирем бизнес да гирем 1000 сомон да меарза не ки как чизи эксклюзивни ай мегум ку просто тупа репхонӣ нест дигар баъди ин чизе мебурӯя копияи ҳамин мешава значи дар 20 соат 9000 просмотр ками бадаи дар тоҷикистон не ки ма ҳамин трека хотире ки мада маъқул шид и клипаш маъқул шид сценария клипаш маъқул шид ма 5000 сомон мехаридам агар мегуфт
пешакӣ агар ҳамхали тема мешед ози мо ядам биромад. мо просто ира ҳамхали мекунем ман намехарам фон наёра ин клип блим и просто ҳамхали персонажа типа ман мехаридорам. интересни кардем просто ҳамха барномара хоб в общем чӣ гуфтан ин олграунда вообще барои гап нест мужик респект бурдборӣ пешравӣ ва ин ҳамхали касе ҳами клипа сёмка кадай ҳами идеяра дар нолграм додай скорее всего идеяра дар нолграм додагиам барое ки ман нолграмам мешиносам имун ида таких идеи бехафаги нолграм ман ҳози яка ҳози пеша клипам мондан ман дар ҳақиқат клип ҳадидаги набудам вақте тоз агар ҳозир як гап мегум ту ҳамун гапа намегуфтӣ ман мумкин ваҳм мешидам ту ман хеле вақт кадида тайёр кардам ваҳда девонаe ки ман нашидамам хеле чиқа мегӯям так оз як прикол мекунам та мемори ай хандаи пешаки мега ин прикол да бана механдам хали ситуация чӣ нигерии ма ғамзада фаҳмидӣ да трекҳои ғамзадагӣ намефурам нафаҳмиди якаҷон нафаҳмиди начиба ман намегум безеб кадак аз девона буд но гапи ту сабаб шуд ки ман намегуфти клип ман бо дигар читар ажда дошт на хел кардам охир ози он гап меша ин хели този ин хели пеша клип гуфти ози ку медонӣ чӣ хели меша хэппи энд шид короче охираш хитсин ништяк хотя мегум ку бо мегум ман намедонам барои чи 4 духтарам ке подпиват кадан трека мақсад и типа да сценария нолграм бабникай короче чам арӯз зора ҳар ятажда ҳамин гапа мехона ҳар ятажда отдельни гапош фаҳмид яташ по ходу помирия ята дига ҷугия хулас ништяк респект удачи да корои навбатиш хоб саломат бошед ва умедворем ки ин каналашам намефурӯша нолграм мо ай замин то осмон умедворем ки нолграм ида канец бас мекини канал не ваъда кард ки дига намефурӯшам ва мара медони соли 2017 ваъда карда буд ӯ вақти чорум каналаша фурӯхта истода буд не ҳамидов мақсад гуфт ака даҳум канал ай юбилей ниай возможно мемонад хоб раҳмат калон саломат бошед бародарам танҳо барои подписчикони канали Тоқи ТВ аз компания Yakvin 200% бонус дода мешавад. Регистрация кардан тамоман осон. ҳатто ба як клик даромада регистрация мекунед. Агар ки хоҳед аз ҳар як бозии онҳо шумо пул кор кунед, пас ба ссилкаи зери видео буда медорем регистрация мекунем ва ба промокоди Тоқи ТВ 200% бонус мегирем. Yakvin интихоби мо у шумо.